имрӯз рақобатҳои даври сеюм оғоз мешаванд. бозии аввал бошур ки дастаҳои ҷумҳурии исломии Эрон ва Қирғизистон бояд сурат гирад ва ҳоло маҳз мо таваҷҷӯҳи худро ба ҷараёни ҳамин бозӣ равон мекунем. Кубанчибек Улу, рақами 10 Арген Эмилбеков, рақами 12 Максим Сергунин, рақами 14 Байл шояд ҳоло фурсати хубе пайдо шавад ва бале ҳамин таврам мешавад. дар ин лаҳза як хато аз ҷониби дифоъгарон боисбарон гардид ки ҳисоб кушода шавад. бори дигар метавонед муҳофизатгар Эмирхон Темирбеков. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. аз чанд зовияи дид барои мо шумо коргардон иштирок карда истодам. ҳисоб сурат мегирад инҷо ва чӣ гӯяд фурсати хуб. имконияти бисёр олӣ барои дифоъгари канорӣ буд, аммо Исмоил Гулизода ин фурсатро истифода бурда натавонист. бори дигар метавонед бубинед. Исмоил инҷо пешдастӣ мекунад аз дифоъгарони дастаи Қирғизистон, аммо зарбаро каме баландтар иҷро кардааст. бинандагони гиромӣ, ино гуфта намонад ки хонохо ин чиз барояшон мушкилият эҷод мекунад. пайваста дифоъ кардан ва лаҳзае фаро мерасад. мехостам бибиям ки онҳо иштибоҳ карданд. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. бале ҳамин лаҳза ибтидо тӯбро хост зарба занад, вале муваффақ нашуд. баъдан кӯшиш кард пас диҳад. оромона ба ин тартиб дақиқаҳои иловашударо ҳам футболбозони тими мунтахаби наврасони то 16 солаи Эрон ҷамъбаст карданд ва тавонистанд дар бозии дуюми худ шогирдони Ҳусейн Абдӣ ғалаба ба даст оранд.